вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон аз боздошти навбатии сокини шаҳри Ваҳдат бо иттиҳоми ташкили мадраса дар хона хабар дод. бино ба иттилои маркази матбуотии вазорати корҳои дохилӣ, бо гумони ташкили мадраса сокини 48-солаи ҷамоати деҳоти Симиганҷи шаҳри Ваҳдат Абдуалим Ашуров боздошт шуд. тавре ки дар гузориши телевизионӣ ки маркази матбуотии вазорати корҳои дохилӣ таҳия кардааст, қайд карда мешавад ки Абдуалим Ашуров дар хонаи худ мадрасае ташкил кардааст ва ба кӯдакон асосҳои дини ислом ва хондани Қуръонро таълим медод. баъзе аз кӯдаконро таълими ғайрирасмӣ медиҳам. ёдрас мекунем ки мақомоти Тоҷикистон чанде қабл дар шаҳри Ваҳдат як сокини маҳаллиро боздошт карда буданд, ки ба кӯдакон ва наврасон асосҳои дини исломро таълим медод. бояд зикр кард ки дар давраи ҳукмронии режими Раҳмон бо баҳонаи мубориза бо терроризм комилан тамоми мадрасаҳои кишварро барҳам дод. илова бар ин тақрибан 2000 масҷид, ки бо пули аҳолӣ дар давраҳои мухталиф бунёд шуда буд, баста шуданд. пайдоиши мадрасаҳои пинҳонӣ натиҷаи табиии сиёсати ҳукумат дар робита бо таълими дини ислом мебошад. талабот ба омӯзиши ислом бениҳоят баланд аст ва воқеан мактабҳои ғайриқонунӣ, ки кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бастаанд, хеле зиёданд, мегӯяд сиёсатшиноси тоҷик Абдумалик Қодиров. ҳамзамон кумитаи оид ба корҳои дини кишвар зарурати ифтитоҳи мадрасаро рад мекунад. тибқи гуфтаи кумита, аҳолӣ ба мадраса ниёз надорад. лозим аст мадраса агар исломӣ бошад, я тарбияи навраса агар фақат дини ислом хативай кунад, албатта кушоям беҳтар мешавад, бифаҳманд мазҳаб бифаҳманд. мехостем фарзанди моро онҷа хона худмон даҷа хона.